пешгӯӣ кард, вале дар рафти бозӣ баъзе он тарҳе ки ба шумо пешкаш шуд ё мешавад, ин вохӯрӣ бо 5 ними ҳимоятгар, 1 ҳамлагар ва 4 муҳофизатгар таркиб ёфтааст. ҳоло идома медиҳем ҳуҷуми футболбозони инҷо муҳофизати дастаи Коктош ҳарчанд дар нимаи майдони клуби марказӣ ҳаст, аз ҳамин ҷо тӯбро хуб ба худ моил мекунанд ва ба пеш мераванд. ҳоло Дилшод Восиев имконияти хуб барои на инҷо чӣ буд мегӯяд довар. Дилшод Восиевро зада аз пой афсониданд ва ҳоло ба такрор таваҷҷӯҳ мекунем. Вале инҷо Эраҷ Қурбоналӣ Бобоев бо Фирӯз Бобиев. Зарба ва ҳисоб кушода мешавад. Дӯстони гиромӣ 1-0. Шодибек Ғафуров аст ки бо 6 тӯбаш дар қатори беҳтарин нишонзанҳои мавсими имсолаи футбол ҷойгир шудааст. Баъд Шервонӣ Муҳаббат Исломро фиреб медиҳад. Боз як ҳуҷуми дигар. Собир Холматов зарба зада мешавад ва ҳисоб баробар. Принс тавре ман гуфтам ба шумо, Принс Артур ҳангоме ки зарбаҳои стандартӣ иҷро мешаванд ё худ зарбаи кунҷӣ, дар ин вақт дар дақиқаи 22 ҳисобро баробар мекунад. Муҳиддин Одилов хеле хуб бозӣ кард ва Холматов ҳам бисёр аз худ маҳорати олӣ зоҳир кард. Як нафарро аз сари худ гирифт ва 3 нафар онҷо буданд. Дар бубинед агар тӯбро ба Мбеке мепартояд, Мбеке муборизаро ба пеш мебарад ва голи дуюмро мезанад. Хатогиро бубинед, хатогӣ аз ҷониби муҳофизатгар аст. инҷо Комрони Мирзохон ба хатогиро дод ва ин сабаб гардид ки зарба Иван Пономаренко ҳам надид ки ин зарба чӣ гуна зада шуд ва дар натиҷа ин бубинед, ин як худро ҳоло боз бинед Мубеке чӣ хел мубориза мебарад барои тӯб ва Муҳсинҷон аз дур зарба мезанад ва гол. Инҷо бубинед хеле хуб моҳирона 4 нафар бозигарони дастаи клуби марказии Варши Артиш ҳастанд, аммо онҳо ба чизе қодир намешаванд ки тӯбро нигаҳ доранд. Муҳсин ҳам дид ки ба пеш равад онҳо тӯбро хоҳанд гирифт, аз дур зарба зад, тӯбро аз даст медиҳад. Муҳиддин Одилов хеле хуб тӯбро мегирад ва инҷо оди ғайрибозӣ нест барои Муҳсин Абдуғафоров ва 4-1. аз ҳамин хотир мо ҳам гуфтем дақиқаи 46 ва ҳисоб 1-4 дар қисми аввал. Ин як бозии зебои сергол ҳам аст. Биёед як бори дигар бубинем. Инҷо партофт хеле зебо иҷро карда шуд, чунки ҳама аз паси Мбеке Сиябахчу меравиданд. муҳофизатгарон фикр мекунам ки ҳоло дар ин лаҳза довар Наслу Кабиров нишон медиҳад ки вақти қисми аввали вохӯрӣ бо иловааш ба анҷом расид. ҳисоб 1-4 аст. дӯстони гиромӣ, мо як бозии ниҳоят суръатноку зебои дастаҳои клуби марказии Варши Артиш ва Коктошро дар варзишгоҳи вазорати мудофиат тамошо мекунем. Ду ивазшавӣ дар ҳайати дастаи клуби марказии варзиш дида мешавад ва футболбозони дастаи Коктош аз маркази майдон бозиашонро шурӯъ карданд. онҳо бо пироҳанҳои сафед дар майдон ҳастанд. хуб пеш аз он ки дар бораи дӯстони гиромӣ дар рафти бозӣ дар қисми аввал чанд сухан гуфта бошем, биёед ҳоло ба ҳайати дастаҳо шинос мешавем. ҳоло ҳуҷуми дастаи Коктош бори дигар ва тӯб зада аз майдон берун карда мешавад. Расулов, Ҳикматулло бо Ҷалилов, партофти хуб Мбеке буд бо дуи дони, аммо тӯби задааш аз канори майдон ба берун рафт. Каме хато буд, каме қафотар бояд тӯбро мепартофт то ки бозигарони дастаи Коктош ба ин тӯб соҳиб шаванд. Маҳмадшариф ҳам тӯбро дубора ба канори чап каме ҳам инҷо, бале ин голи панҷум аст. На гуфтанӣ будам ки Собирҷон Холматов, Аҳтам Холбоев, капитани имсоли дастаи Коктош. Хуб, дар ҳаминҷо дӯстони гиромӣ, Просто вопрос, это интересный вопрос.